Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависен ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстон азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинҳои мо бо хабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ аст баъдро гурӯзавои вадавоз аст ки соли барои 1990 солае ки сайсениш беҳтарин баъдро ки ягом расход надорад. Коробкаш механика 1 сола ҳуҷҷат дорад, 6 та баллонои 80%. Ягом ҷош мега задаги посидаги надорад, ай ҷош таваддид мешавад. Яъне ки хайдесен бахшам чихела мисол бочкаш калон намедон 700 литра чихела ки хела бадрон хатон аниқ мекунен мегирен. Сайстани беҳтарин. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, яъне ки ноҳияи Ҷайҳун, нархаш 60,000 сомония ки бо арзон муомила дорад. Рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия аст, имо WhatsApp пайваст доранд. Ба кадоми шумо ки мақбул аст марама тамос кунем, бо арзонтар мекунем, метия мега соҳибшон ҳуҷҷат ҳамаш давениша када метия мега дар номтон. خب مرامت زنگ زنید قیتون بو خطشون خیلی گپ زدید. شما دم اگرم خیلی ماشین بورکاش، خانه، زمین، کوارتیر، ماشین چیزی که برای فروختن باشه مرامت صورت و معلومات چرا کنین ما این خیلی فروش ده رکلام ده میگذاره. ماشین فروشی نوبتی است بعدرو نیسان سری است که سالی برای 1997 سالی که بنزین گاز هردش کار میکند. ابیو موتورش 1.6 لیتری ای اوپل میگد، коробкаш механика ҳолати мошин мегад беҳтарин бардон 4 та баллонаи средия мегад, 4 та дискаҳои худаш, радной краскаи мошин мегад, нахадва мегад, срочна сум дар кора мегад мефурӯшад. Мошин бардон хелае ки дасти як даст дагаштагаса мошин мегад нахадва. ай сабаби ки ҳеч канеста мега ҳай кина ба ин хотир мефурӯшад. мошин мега хе нахадва са мегири ҳай мекини. дар ноҳияи ҷергатор, яъне ки лахшда қарор дорад, нархаш 13000 сомония бо арзонтар мешавад ва вариантҳои алиши ҳам дорад. ягон мошини дигар хебошон мега алиш мекунем. ин мошини ки дидем бардон нахадва мега соҳибшон моторош ай опелай газ бензин ҳамаш кор мекунад. хоб номерои Тоҷикистон ва номерои Россия аст. имо WhatsApp пайваст дорам. ба кадоми шумо ки маъқул аст марама тамос гирен, бо арзон мекан Nissan серина 97 сол. савдои хубам мешавад мега, вариантҳои алиши ҳам дорад. срочна марамат тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Toyota Mark II аст ки соли барои 1994 солае ки бензини холия. мошин мега умуман газа даги Nexia бардорон. абиём мотораш 2.5 литра, коробкаш автомат, ҳолати мошин мега беҳтарин бе ягом расход. хадавои кадаги нав мега, ҳуҷҷатҳои мошин мега хай тамом шудага. мошин тоқа бензини холӣ кати мегаштагаса, мотор, коробка ҳамаш 100% ягом дард расход надорад. 4 та баллонаи 60%, 4 та дискаҳои худаш, радной краска дам хел сиёҳ аст, магнитофон, ҳамаи чизош кор мекунад. мошина мега срочна сум дар кора бо нархи арзон мефурӯшем 16000 сомонӣ. Toyota Mark II 94 сол, бензини холӣ. мошин дар ноҳияи Калхозобод тарафи чапа аз Қурған болотар Калхозобод дар онҷа қарор дорад. мошина биёбин аз пеш мега бо ягон чи муомила мекунем. рақамҳои Тоҷикистон аст ва рақамҳои Россия имо WhatsApp пайваст дорам. ба кадоми шумо ки маъқул аст марама тамос гирен, бештар маълумотро ба шумо мефаҳмам. срочна мегад сум дар кора. шумо дан бардон агарам хали мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, техника чизе ки барои реклама боша, сурат ва маълумотро рӯй кунем. мо дар видеои оянда рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Opel Astra F аст ки дар кузофи хетчбек соли барои 1997 солае ки бензини холия мегад соҳибшон. абиём мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин мега 4 баллонои 70%, 4 капакҳои худаш, кондиционер кор мекунад. мошин мега ҳолаташ беҳтарин. даже мега номерои мошина мега бо падарка мекунем хатишон.
мошин садошон мефурӯша мегӯяд бо нархи 27000 сомонӣ. боз ягочи камтар дига муомила мекунем. 97 сола мегӯяд, кондитсионершам кор мекунад. мошин дар территорияи Душанбе бародарон ба кадом то ки маъқул аст, маърамат рақамошон мондаги аст, метавонед тамос гирифта бештар маълумоташа пурсен. аз шумо хоҳиш дорам ки беҳуда занг назара мега соҳибшон лайка гузоред ва имконият бошад навори моро дар ватсапи мотон падида кунед. мошинчаи фурӯши навбатӣ аз саҳиббарадорон Daewoo Matiz астае ки свети сафедаш соли барои 1998 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотораша 1.6 литр гуфтаги аст. коробкааш механика, ҳолати мошин мегӯяд нахаду дар ҳолати кори қарор дорад бародарон, яъне ки 1.6 простой гуфтаги аст. хай бухтор ани хада гиред шояд ки бо камтар бошад. 4 диска дора мегӯяд, 4 баллонаи средни, радной краска сафед, магнитофон, мошин мегӯяд ҳолати миёнаи нахадуа мегӯяд соҳиб бош. нархаш 15000 сомона бо ягончи муомила мекунем мегӯяд дар назди капоти мошин. ба кадоми шумо Daewoo Matiz ки лозим бошад маърамат тамос гиред. мошин дар пойтахт қарор дорад. 15000 сомона бисёр бад не, камтар дига мегӯяд арзон мекунем. шумо дам агар ягон мошине ки лозим бошад дар комментари нависед ки чӣ хели мошино, мо албатта мошинои гуфтаги шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем. мошини фурӯши навбатӣ аз саҳиббарадорон Mercedes-Benz C-класс аст ки CHK простой соли барои 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотораша 1.8 литр гуфтаги аст. коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд нахадуай. ду баллони пеш мегӯяд пачка мегӯяд зимния мегӯяд, ду баллони ақиб мегӯяд средни. 5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. радной краскам хеле сиёҳай мегӯяд. электропакет, мошин мегӯяд нахаду, ҳамаш 100% мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. мошин нархаш 33000 сомона ки бародарон бо савдо ҳам дорад мегӯяд бисёри бад не савдо мекунем. садошона сум дора курай 96 сол сечкаи сиёҳ, яъне ки дар шаҳри Душанбе қарор дорад. ба кадоми то ки маъқул аст маърамат тамос гирем, пурра маълумотша гирем. шумо дам агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, техника чизе ки дошта бошед барои реклама бародарон, маърамат, сурат ва маълумотҳои пурраша дар номери имо ё ки ватсап рӯй кунем. мо намихе эълонда рекламада мегузорем. мошини фурӯши навбатӣ аз саҳиббарадорон бояд таги аст. Daewoo Matiz астае ки свети сафедаш соли барои 2004 сола мега соҳибшон ки намедонам узбекия ҷое ки 2004 сола мега соҳиб бош. бензин газ ҳардаш мегӯяд кор мекунад. абиё мотораша 1 литри простой, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд нахаду, 4 баллонаи средни, калпакои худаш салоншам тоза, мошин мегӯяд нахадуай, сирошам на радной краска мехе сафедай. нархи мошин мегӯяд 18000 сомона бо арзона мешавад ки дар территорияи шаҳри Душанбе қарор дорад. фақат одамони мошинхари аниқ бошанд мегӯяд, яъне ки аввал маслиҳат кунам мега оилавӣ, баъд биан мошина аз пеш бинам, бо ягончи муомила мекунем. беҳуда мегӯяд нороҳат накунанд, фақат одамони мошинхар. маърамат кадом то ки харидор бошед, тамос гирен, маълумоти пурраша гирен. мошини фурӯши навбатӣ аз саҳиббарадорон Opel Vectra A астае ки соли барои 1993 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотораша 1.8 литр гуфтаги аст. коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд нахадуа мегӯяд мотор патор, хадавой, баллон ҳамаш 100% мегӯяд. салоншам беҳтарӣ, фақат инам берунда камтар кор дора бародарон. харидисехтон мошина хоина краска мег баъзе ҷош хали ранги задаги пӯшидагӣ боро дора камкамаки ира мега хитон мекуне расходча ба ан хотир мега мошина хай расходча минус мекунем. нархи мошин 13000 сомона мега бо арзонам метия мега, яъне ки ами расходча бо ягончи минус мекунам. баллоно 60%, дискаҳои худаш салоншам тоза, радной краскаи мошин хай дар сурат маълума, яъни фақат берун барду нарӯшкар мехе берун кор дорад. нархаш 13000 сомонӣ. ба кадоми то ки маъқул аст мошин дар территорияи пойтахт рақамошон аст, маърамат тамос гирем. мошини фурӯши навбатӣ аз саҳиббарадорон Mercedes-Benz C-класс аяттага ки CHK соли барои 1995 солае ки бензини холия мегӯяд. умуман мошин мегӯяд газа задаги нестае. мотор мегӯяд беҳтарин мегӯяд, ягон ҷои мошин мегӯяд задаги пӯшидагӣ надорад, яъне ки ягон сарапида нестае. мошин сазияш мегӯяд беҳад тоза мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. 4 баллонаи средни 60% бародарон азиз, электропакет, салоншам тоза аст. чӯхол задаги мошин мегӯяд тоза гаштагиае. бо хай бие мошина аз пеш бинен мегӯяд, ҳай кунен ва дурун берун шав бо раҳмат мегӯяд.
нархи мошин бардорон 40,000 сомония. савдо муомилаш бардорӣ мегӯяд дар назди капоти мошин. нашуд ҳуҷҷат ин чизо ягон маълумото неста, ира худатон аниқ када мегиред. аз шумо хоҳиш меонам ки фақат барои шумо монтаж мекунем, реклама мекунем, меҳнат мекунем, я лайки бепула гузорем ва имконият бошад ҳамин силкаи навори моро дар ватсапи мо силкаша подлиса кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мошинчаи фурӯшии навбатӣ аст бардорон ки Daewoo Tico аст ки хеле шумо аз территория хоҳиш кардед, аз территорияи шаҳри Хучанд. 94 сола ки бардорон бензин газ ҳардош кор мекунад. объем мотораш 1 литри простой, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин, 4 баллонои пачка мегӯяд, аккумулятори нав, ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то моҳи апрели 2022 бардорон, яъне ки баъд соли нав қариб 3-4 моҳига ҳуҷҷат дорад. мошин раднои краска мегӯяд, салоншам тоза, ҳамаш мотор патор ҳамаш қоидавӣ, фақат мегирӣ ҳайр мекунӣ. бо нархи арзон мефурӯша мегӯяд 10,000 сомонӣ. боз як камтарак муомила дорад. бардони азиз, срочно мошин дар шаҳри Хучанди Бостонӣ қарор дорад. ва кадом метавонад хе Daewoo Tico лозим бошад, маърамат тамос гирен, срочно мегӯяд сум дар бо муомила мегӯяд бисёри баъд не камтарак бардорон. аз шумо хоҳиш дорам ки беҳуда занг назанед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардорон Opel Vectra Astra ки соли бароишуш 1990 солае ки бензин газ ҳардош кор мекунад. свети сафед ҳамин хеле, объем мотораш 1.8 литра, коробкаш механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. ҳолати мошин мегӯяд миёна мегӯяд, чихол баллоно средни, калпакҳои хучанд мегӯяд. мошин хай ҳолати миёна мегӯяд, хайр аз хучанд нагуфтиам бардорон, срочно мефурӯша мегӯяд бо нархи 11,000 сомонӣ. бисёри баъд арзон намешавад бардор, мумкин як 500 сомонам арзон мекунад, бисёри баъд немегӯяд. аз шумо илтимос фақат одамони харидор мегӯяд занг зананд, беҳуда нороҳат накунанд. дӯстони азиз, ҳамин соҳибаи мошин чӣ маълумоти ба мо мегӯянд, мо амра барои шумо пешниҳод кунем, яъне ки шумо ягон хато нафаҳмед, яъне ки беҳуда мегӯяд нороҳат накунанд. 11,000 сомонӣ. ҳамин мошине ки мебинед, агар ки савдо нашида бошад то ҳозира метавонед ки шумо харида гирем, барои ки ин мошин уже аз дина рекламада буромада буд, яъне ки аймо имрӯз буромадааст. кадом то ки мехаред, маърамат тамос гиред, дар шаҳри Хисорда қарор дорад. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардорон бояд тайга аст Opel Astra F аст ки дар кузуфи седан молодёжне соли бароишуш 1994 солае ки бензин газ ҳардош кор мекунад. объем моторша 1.6 литри инжектор гуфта газ аст соҳибшон, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин аст, 4 баллонои 80 фоиз, 4 диска, чихолои нав, раднои краска, хадавои мошин мегӯяд сайсиянаш беҳтарин, на хадвай. 94 сола мегӯяд ки не ки сайсиянаш хуба мегӯяд, пусидагӣ хеле чоша гуфтагӣ нест бардорон, худтон бо аниқ қадам мегирем, мегӯяд 100% на хаду. нархи мошин 25,000 сомония ки дӯстони азиз, бо арзонам када метиҳаме, кадоме ки харидори конкрет набоша. ин мошинам дар территорияи шаҳри Душанбе қарор дорад. ина дурунои салонша суратша додагӣ ҳастанд, яъне ки роҳӣ кардагӣ ҳастанд ва суръатҳои ҷои моторш ки ҷойша худтон мақулад тамошо кунед. ина рақамҳо шумодаги ҳастанд, 25,000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. бештар маълумоти пураша аз соҳибашон гирем. шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки набоша барои реклама кардан, сурат, маълумот шароит кунед дар номери имо ватсап, мо инам хе рекламада мегузорем. ин ба 12 мошини фурӯшии мо. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои боздид.